нафаре ки ҳамин випуски видео ки мебироя ҳамин випуска поделиться мекунад дар статусои худшон дар WhatsApp, дар имо, дар Instagram, дар дигар ҷоҳо мемонад. ҳатман шумо мебиёед нишон медиҳед, скидка мешавад барои шумо вақте билети самолет харидор мекунед, вақте билети автобус харидор мекунед. ҳама вақт ман кӯшиш мекунам ки дастгирии шуморо бетараф нагзорам ва ай тарафи манам دستگیری شود برای شما. محمد یا محمد یا محمد شفیع الله رسول الله محمد محمد یا محمد یا محمد. Как вы нас нашли? Очень легко. Метро Котельники, шли на Белую дачу, дом 12. Второй Покровский проезд, дом 12. Салам алейкум. Бардорай азиз, нафароне ки шумо мехоҳед ки дар ҳақиқат пеш ай рафтантон ё ки ай Тоҷикистон мехоҳем биёед, шумо метавонед паспортҳои худтонро дар инҷа омада проверка кунед. Аз ин тараф ҳам кадомое ки мехоҳем биред ва шумо дар ташвишен ки равен омада метавонед ё не. Шумо метавонед ки биёед паспортотонро проверка кунед ба задани ФСБ, ФМС, МВД, қарзо, суди мусти, штрафо, ҳама намуди ба заданира шумо метавонед паспортҳои худтонро проверка кунед ва бе ташвиш сафар кунед ба Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон сафар кунед ба Федератсия Россия ва аиҷа метавонед ки шумо граница пересекат кунед. Мошинои хуб ҳастанд, дар ҳолати хуб қарор доранд, граница метавонед пересекат кунед ва инчунин шумо автобус хати метавонед путешествовать кунед. Айни ҳол беҳтарин боду ҳавоай шумо метавонед ки автобус хати сафар кунед Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ба Федератсия Россия путешествовать кунед дар якҷоягӣ. ҳамон нафарои дар дахл дорад ки дар ҳақиқат путешествиеро дӯст медорем ва метавонед ки 4-5 нафар шида рӯзи расо 2 май Asian Express ҳастай прямой рейс то Душанбера аз метро Котельники шумо метавонед ки биёед билетча харидорӣ кунед ва мо кӯшиш мекунем ки яъне дар Узбекистон, Самарқанд, Бухоро автобус каме беста ва шумо тамошо кунед, бубинед, сайри сайёҳат кунед 1 соат 2 соат ва давом диҳед сафартона ба Тоҷикистон. Рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки сайри сайёҳата зиёд кунем ба Тоҷикистон, то ки ҷаҳонбинии мардум зиёд шавад. Ҷавонҳо фақат кор, хона, хона, кор. Кӯшиш кунем ки яъне дунёи озода бубинем, беҳтарин ҷоҳо ҳастанд ва билетҳои самолёт ҳам инчунин. дар рӯзи ид, яъне пеш ай ид 1 рӯз 2 рӯз монданда бениҳоят билетҳои самолёт қимат шидагӣ бародаро ва дар ҳамин ҷа гуфтаниём ки пас ай ид билетҳои Кӯлоб, Бохтар, Хуҷанд, Душанбе бо арзон мешавад. Ташвиш нашавед, шумо метавонед ки занг занед ва ба нархи дастрас билетотонро харидорӣ кунед ва фаромӯш накунед ки бардаро шумо метавонед адресо Второй Покровский проезд, дом 12, микрорайон Белая дача меоед, шумо авиакасса билета харидорӣ мекунед, бе ташвиш меред. ва нафароне ки дур қарор доред шумо метавонед дар WhatsApp нависед, паспортҳои худтонро равон кунед, билетотонро дастрас мекунед ва дар инҷа ҳастай кафе Дидор, кафе Роҳат, кафе Амина, масҷид ҳастай, магазинои ҳалол ҳастай, ҳоҷӣ магазино ҳастай, бениҳоят магазинои ҳалол зиёдай. шумо метавонед ки нафарое ки набуден дар Белая дача метавонед биёед, бениҳоят зиёдаи тоҷико дар инҷа як дӯсту ё рафиқотонро мебинед. Заадо фаромӯш накунед ки дар инҷа парикмахер яъне барбершоп ай нафарое ки мехоҳем беҳтарин прическаро кунед 300-400 рубл беҳтарин бародароанд. иншааллоҳ видеои оянда да подписатсияро фаромӯш накунед. нишон медиҳем чӣ хел сарпас мекунанд ва ҷои телефон созкунӣ ҳастай ки бачаҳои тоҷик соз мекунанд ба нархҳои дастрас. шумо метавонед ба ин адрес биёед, ҳам авиакасса, ҳам автобус, ҳам бори хитона равон кунед ба автобус ба Тоҷикистон ба нархи дастрас, граница пересекат кунед, паспортҳои хитона яъне метавонед проверка кунед ҳуҷҷатотона. ва ногуфтанам она ки видеои ояндада дар бораи билетҳои қарз бениҳоят зиёд менависанд. иншааллоҳ ҳаракат кардастем ҳуҷҷатҳоро соз кунем ва видеои ояндада дар бораи ҳамин каме мушкилиҳо шид, каме бисёр саволот шид. будам бачаҳое ки бениҳоят гапҳои қабиҳам заданд. мо хафа нестем, иншааллоҳ худованд бахшандаай. мо шуморо мебахшем, шумо аморо бубахшед, ягон нофаҳмӣ шида боша. ва аз дидори шумо шодам ки вақте ки шумо мебиёед ай пешӣ ҳамсӯҳбат мешем. бародаро видеои ояндада ҳатман дар бораи билетҳои қарз ҳамсӯҳбат мешем. як видеои пурра дар ҳамин бора маълумот медиҳем ки киҷо дар мо заявка додем, киҷо дар мо шартномаро пешниҳод кардем, ки қабул кард, ки қабул накард ва оё ҳамин кор мешавад ё ки намешавад. ба прагӣ гап мезанем. подписатсияро фаромӯш накунед, классҳоро дареғ надоред бародаро ва поделитсяро фаромӯш накунед. иди Саиди Фитра ба ҳамаи кулли мусалмонҳо табрик мегӯям. дастгирро фаромӯш накунед. худоҳофиз.
то дидори оянда.